Дӯстони азиз, мехоҳам бо як короткий дига видео кунем именно барои хоино. Шумо мара то дина рӯза мегуфтем, ки ту мусулмон нестӣ. Куҷо шидин шумо? Хапен. Дамо давлатое ки шуморо барои $2 ғуломтон кардагиай, зинотон кардесай, ҳар рӯз митингай. Қирғиз биромад, узбек биромад, бародарои туркмена, Қазоқистон, Беларусия даже биромаданд дар митинг. Барои чӣ шумо намебуроед? Ғулом кӣ будай? Ғулом мо шермардои тоҷик, мо фахр мекунем, ки мо тоҷикем. Барои чӣ як бор намебуроед дастгирӣ кунӣ Фаластина? Ту мардуми Изроила ҳеҷ нагӯ, политикоша. Ина ман мегӯм. Тамоми политикои Израила. Шумо наздики дидагӣ ҳастем, ки ман шуморо мекашам, мепартом. Дигар хел бифаҳмед. Барои чӣ Фаластина имрӯз террорист гуфтесан, шумо хапед? Киҷо даен шумо ҳозир? Хай, фаҳмидем имрӯз, ки группаи бисёри экстремистҳо гуфтанд, ки мо калон дорем, моро иҷозат надодесай. Яъне ғулом будем. Баъд мегӯем, ки тоҷик ғулома имрӯз. Ғулом шумое. Ман аз номи худам гап мезанам. Ман шуморо тоҷиктон ҳисоб намекунам. Нахо як шаҳрванде ки худша мега ман тоҷикам, мебура миллатша ҳар медусику пас задесай, тамоми хоҳари миллат мега падараш налад. Ман шуморо тоҷиктон ҳисоб намекунам. Барои чӣ намебуроед? Мо мусулмонем. Имрӯз доказат кардем, ки шумо мусулмон нестед. Як рӯз не як рӯз ин дунёро тарк мекунед, эй хоино. Именно группа бисёр экстремистҳо, ин назарияҳои террористҳои запрещено дар Российской Федерация, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо постоянно мегӯед, ки Российская Федерация зидди ислом аст. Бародарои рус как будто зидди ислом аст. Россия бародари асосии мо аст. Бародари асосии ислом аст. Чӣ ба ягон шакалат намебурои гап занӣ? Хамаса чӣ ба ҳамаи давлатҳои Европа ҳар рӯз бо имрӯз ду давлати дигар террорист эълон карданд. Российская Федерация наоборот файродшон кисае, ки биёед круглый стол бишинед. Бимбурен Арустонда. Мурдани шумо мусулмоно лаънат бар шумо. Коре ки кардесан мебуранд, дастгирӣ мекунанд. Мо биро хизмат мекунам. Марг ба шумо. Бимбурен Арустонда. Биномусо. Группа бисёр экстремистҳо кӣ буда калоношон? Ман намефаҳмам. Кӣ боша калоноиё? Еврей боша? Намедонам. Франсияи тоба кардам пӯшоки занона доранд, ки аймиён поёншон мард ҳастанд. Кӣ боша калоноиё? О, э мардам, чоплус бидиҳанд ино. Од барои чӣ як мардак мебура, як шаҳрванд мебахшед, мебура, мега, ки бимбирен Арустонда. Беномусо чоплус, чоплус бидиҳанд ино. Падхалима, мефаҳмӣ? Европа ами латае ки попшишона тоза мекунад, хел мепартоя, дарушо мепартоя, ё дудуст пеши бар ҳастанд. Бимбирен Арустонда. Беномусо. Лаънат ба шумо. Худо лаънат кунад шуморо. Шумо мусулмон нестед. Ба Худои қасам мехӯрам. Шумо имрӯз баромада зидди ислом гап задесед. Э лаънатиё, шумо имрӯз зидди ислом гап задесед. Ҳусейн Ашурак, ту барои чӣ ҷавоб намедиҳӣ? Ҳамун чоплуси дигар, ҳамун як евреи дигар, мо одами хитай акаш мегуфтӣ то дина рӯза. Чӣ ба Фаластина дастгирӣ накардӣ? Тупой. Ман мегӯм, ки тихта политик наги, ба ном политик мегӯй постоянно. Ту долбоёб мехисти политикоша мегуфти, ки бояд круглый стол бишинӣ, хе дар кор нестай. Падарам ранги буми. Калмир уст беста. Чёрт. Ту мардои тоҷика пас задеси. Долбоёб. Чёртик вчерашний. Иҷо шиде хапенама. Кабири? Кабири? Кабири, чёрт. Кабири? Бумбарариса. Оя та юбка надро мага, ҳаром, та юбка надро. Та юбка надро, ки уҷат бовар ки дига чия. Дромагуд ларздеса. Ба имоном қасам мехӯрам. Якташ одиночки пикет бибуря ку, ба худо қасам мехӯрам, таҷовузшон мекунам. Ман Россиядаям, биромада, ненихма гап задесам, озод, бимбирариста. Франсия террорист эълон кард, э бимбираристанда. Лаънат ба шумо. Беномусо. Шумо номус надоред. Ба худо қасам мехӯрам, шумо беномусед. Ба худо қасам мехӯрам, шумо беномусед. Шайтонои охирзамон ҳами шумоед. Шумо шайтонед, шумо дурябозед. Бимбиред астонда. Ман тари мардира мебурам, мепартомаш. Нахо мард бибуря биталба. Та калмирғ дина як ҷавони ёша ҳаётша сӯзонди. Ӯ ҷавон буд, 10 ҷавони дигара диша ҳаётша месӯзонда, мебахшед. Бимбирариста. Э твар, бибро кор кар. Бибро кор кар. Да ҳаёт мардша. Мардша да ҳаёт. Сенак. Бум. Ман ҳамин тира мебинам, мегӯм бирам ҳамин мардима бибурам партом. Э беномус талбидеса рӯи рост. Э ҳаром ҳамин дар ин дар бибуроже хлеб пулита меёвӣ. Ва беку калонома бипурсам. Кие калонои шумо, эй чоплусо? Лаънат ба шумо. Номусулмоно. Бимбиред астонда беномусо. Туф на вас.